ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, бо умеди таби хуш ва истироҳати бо фароғати шумо ба барномаи футболи осиё шурӯъ мекунем. Дастаи мунтахаби Тоҷикистон бозии даври севими марҳилаи интихобии ҷоми осиёро бо мунтахаби Малдив рӯзи 9 октябр дар варзишгоҳи 20-солагии истиқлолияти шаҳри Хуҷанд мегузаронад. интихоби шаҳри Хуҷанд ҳамчун макони баргузории бозии тими миллии Тоҷикистон аз ташаббусҳои Федератсияи футболи Тоҷикистон мебошад, ки барои таблиғи футбол равона карда шудааст. дар варзишгоҳи 20-солагии истиқлолияти шаҳри Хуҷанд қаблан бозиҳои байналмилалӣ аз ҷумла бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон, ҷоми конфедератсияи футболи осиё ва ҳамчунин вохӯриҳои дӯстона миёни дастаҳои миллии гуногун бо Тоҷикистон баргузор шуда буданд. дирӯз дар меҳмонхонаи румии шаҳри Душанбе маросими қуръакашии бахши асосии 1xbet ҷоми Тоҷикистон 2025 гузаронида шуд. аз марҳилаи 8-1 ҷоми Тоҷикистон шурӯъ карда 12 дастаҳои лигаи олӣ, клуби марказии варзиши Артиш, Истиқлол, Барқчӣ, Хуҷанд, Вахш, Равшан, Осилот, Регри Тадас, Истаравшан, Исхата, Ҳулбук ва Паншер ҳамроҳ мешаванд. дар ин марҳилаи ҷоми Тоҷикистон 4 дастаи лиги якум низ ба гурӯҳи дастаҳои лиги олӣ шомил хоҳанд шуд. инҳо клубҳои Парвоз, Сардор, Сарои Камар ва Ваҳдат мебошанд, ки ба даври 8-1 ҷоми Тоҷикистон роҳ ёфтанд. имсол тартиби гузарондани мусобиқа барои ҷоми Тоҷикистон тағйир ёфт ва гузарондани як бозиро дар бар мегирад. дастаҳои мизбон аз рӯи натиҷаи қуръакашӣ муайян карда хоҳанд шуд. чемпиони Тоҷикистон Истиқлоли Душанбе омодагиро ба бозиҳои гурӯҳии лиги чемпионҳои Осиёи 2 ва идомаи чемпионати Тоҷикистон дар шаҳри Мински, Беларус идома медиҳад. дар нахустин бозии таҷрибавию дӯстона шогирдони Игор Челевченко бар дастаи Батэ, чемпиони 15-картаи Беларус, пирӯзӣ ба даст оварданд. гузориши моро пайгирӣ кунед. ин вохӯрии дуюми дастаҳо аст, ки дар давраи тайёрӣ бо ҳам мебозанд. ба ҳамои соли 2019 дар ҳамин гуна бозии Батэ 2-0 бар Истиқлол ғолиб омада буд. дар ҳайати Истиқлол ба ғайр аз бозигароне, ки имсол дар ҳайаташ бозӣ мекунанд, бозигарони навро дар қувваозмоӣ бо Батэ пай бурдем. Кирилл Каралков дар дақиқаи 65 ба ҷои Аҳтам Назаров ба майдон омаду Кирилл Суслов, бозигари 33-солаи рус, муҳофизатгари марказӣ, ки қаблан дар дастаҳои Факел, Сочи, СКА Хабаровск ва ғайра аз оғоз дар бозӣ иштирок дошт. шояд Игор Челевченко боз бозигарони навро зери назари худ гирифта бошаду онҳо дар бозиҳои дӯстонаи навбатӣ ба майдон оянд. бармегардем ба бозӣ. ба фишори Батэ нигоҳ накарда ба ҳамлагари мумтози дастаи мунтахаби Тоҷикистон ва Истиқлоли Душанбе Манучер Ҷалилов муваффақ гардид, ки ирсоли олии Аҳтам Назаровро дар дақиқаи 35 бо гол анҷом диҳад. маҳороти фардии Манучер ба ӯ имкон дод, ки муҳофизатгаронро хеле хуб гузарад. дигар имкониятҳои голзанӣ дар нимаи дуввум ба вуҷуд омаданд. Истиқлол имконияташро истифода набурду Владислав Русенчик дар дақиқаи 82 тӯбро ба самар расонида ҳисобро баробар кард. зарба аз масофаи дур зада шуд ва Муҳриддин Ҳасанов, ки Никола Стошичро дар нимаи дуввум иваз кард, аз ин зарба ғофил монд. баъди 2 дақиқа Кирилл Каралков аз канори рост моҳирона гузашта голи дуюми Истиқлолро ба самар расонид. Кирилл 23 сола буда рустабор аст ва қаблан дар дастаҳои Текстилшик, Спартак Кострама ва чанди дигар бозӣ кардааст. нимеҳимоятгар, ҳоло бозигари озод мебошад. ин вохӯрӣ бо натиҷаи 2-1 бо ғалабаи Истиқлоли Тоҷикистон поён ёфт. тамринҳои Истиқлол бо баргузории рақобатҳои санҷишӣ имрӯз бо дастаи Сморгон дар Беларус анҷом меёбад. равзанаи гузариши футболбозон аз як клуб ба клуби дигар ва бастани шартномаҳои нав миёни бозигарони клубҳои футбол дар авҷ аст. Истиқлоли Душанбе дар Беларус бо Кирилл Суслов, ки аз рӯзи дуюми ҷамъомади таълимӣ дар Беларусия дар ҳайати даста тамринро шурӯъ кард ва дар мавқеи ҳимоятгари марказӣ бозӣ мекунад, шартномаи меҳнатиро ба муддати 1 сол ба имзо расонид. дар гузоришамон қайд кардем, ӯ дар вухӯрии санҷишӣ бо тими Батэ 90 дақиқа дар майдон буд. Кирилл баландии қадаш 1,86 м, вазнаш 73 килограмм мебошад. ӯ дар дастаҳои Россия ба монанди Факел, Сочи, Луч ва Сокол бозӣ кардааст. Кирилл Суслов дар Истиқлол таҳти рақами 15 ҳунарнамоӣ хоҳад кард. Истиқлол ҳамчунин як гурӯҳи бозигаронро аз ҳайаташ хориҷ намуд. сомонаи расмии Истиқлол хабар медиҳад, ки даста ҳамкориро бо Рустам Хайлоев, бозигари дастаи мунтахаби Тоҷикистон, ба ҷавонон қатъ кард ва ҳоло Рустам барои худ дастаи нав меҷӯяд. Рустам Хайлоев нимеҳимоятгар аз зумраи бозигаронест, ки 1 августи соли 2024 бо Истиқлол шартнома баста аз клуби Тюмени Русия ба ин даста
гузариш анҷом дода буд. Руслан бо Истиқлол дар мавсими футболи гузашта 10 вохӯрӣ анҷом дода 1 гол зад. Дар рози дастаи мунтахаби 23 солаи Тоҷикистон 2 вохӯрӣ ва мунтахаби асосии Тоҷикистон 4 бозӣ гузаронидааст. Расмонаҳо хабар медиҳанд, ки Руслан бо дастаи Уфа гуфтушунӣ дорад ва шояд дар мавсими нав дар ҳайати ин даста бозӣ кунад. тағйироти дигаре, ки дар ҳайати Истиқлоли Душанбе ба чашм хоҳад расид, ин аз даста рафтани 3 бозигари легионери Истиқлол аст, ки даста қарордоди ҳамкориро бо онҳо қатъ кард. Николас Лоуренси 24 сола ва Абубакр Умари 22 солаи нигерӣ минбаъд дар клубҳои дигар бозӣ хоҳанд кард. дар ин саф Истиқлол бо розигии тарафайн бо Ҷошуа Акпуҷе низ ҳамкориро ба анҷом расонид. ҳимоятгар аз аввали мавсими кунӣ бо Истиқлол дар ҳамин майдонҳо бозӣ кард ва дар ҳайати он 12 вохӯрӣ гузаронид ва 1 гол ҳам зад. маҳз голи ӯ дар вохӯрӣ барои Суперҷоми Тоҷикистон бо Регри Тадас ҳисобро баробар кард ва Истиқлол дар силсилаи зарбаҳои пеналти баъди бозӣ ба комёбӣ мушарраф шуд. клуби футболи Истиқлол бо Ҷошуа Акпуҷе барои ҳунарнамояш дар ҳайати даста арзи сипос кард. дарди пой, миён, мушак ва ревматизм шуморо нароҳат мекунад. Ная Токс шуморо аз дарди мушак, устухон ва миён озод мекунад. Ная Токс дарди шуморо давост. яке аз футболбозони шӯҳратманди тоҷик, бозигари дастаи мунтахаби Тоҷикистон ва Локомотиви Пловдиви Булғористон Парвиз Умарбоев шартномаи худро бо клубаш Локомотиви Булғористон ба муддати 2 сол дароз кард ва ҳамакун 2 соли дигар дар Аврупо боқӣ хоҳад монд. Парвиз Умарбоев ба қатори яке аз бозигарони муфиду умедбахши Локомотив ба дастаи мунтахаби Тоҷикистон дохил мешавад ва бо бозубанди капитанӣ дастаҳоро ба майдон меорад. ин футболбози 30 сола ба ҳайси бозигари афсонавии Локомотив Пловдив номбар мешавад ва даста аз ҳунарнамоии Парвиз 100% қаноатманд аст. Парвиз Умарбоев роҳи шебу фарози футболиашро аз Русия аз клуби футболи Рубин шурӯъ карда дар ҳайати Нефтехимик ва Химки дар иҷора бозӣ кард ва баъдан ба ҳайати Истиқлоли Тоҷикистон пайваст. соҳиби Суперҷом дар соли 2015 гардид ва соли 2016 бо Локомотив Пловдив Булғория шартнома ба имзо расонид. ва соли 2022 Парвизҷон Умарбоев дар ҳайати Локомотив 176 вохӯрӣ анҷом дода 10 гол ҳам зад ва ба ҳайати Скаи 1948 интиқол ёфт. аз соли 2022 то 25 Парвизҷон Умарбоев ба ин даста ҳам кӯмаки беандоза карда 63 бозӣ анҷом доду ва дарвозаи ҳарифона 6 гол зад. инак соли 2025 бозгашти Умарбоев ба Локомотив Пловдив раҳандозӣ шуд ва ин футболбози боистеъдоди тоҷик, ки дар ҳайати дастаҳои мунтахаби наврасони Русия соли 2012 ва баъдан ҷавонии Тоҷикистон ва мунтахаби асосии Тоҷикистон ҳунарнамояшро идома дод, аз худ таърихи наве боқӣ мегузорад. аз рӯи омурҳои дастрас Парвиз дар ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон 61 вохӯрӣ гузаронида 11 гол задааст. соли гузашта дар ҷоми Осиё 2023 голе зад, ки дар хотирҳо нақш баст ва Парвиз Умарбоев барои кор мехоҳем. дарвозабони дастаи мунтахаби Тоҷикистон ва клуби футболи Ростов Рустам Ятимов дар овоздиҳии рӯзномаи Коммерсант барои ҷоизаи Лев Яшин бо гирифтани 39728 овоз миёни хоҳандагони рӯзнома соҳиби ҷойи аввал гардид. дар ин нишондод дарвозабони дастаи Краснодар Станислав Аккасев бо 18776 овоз соҳиби ҷойи дуввум ва Евгений Латишонок дарвозабони Зенит бо 15547 овоз соҳиби ҷойи сеюм шуд. аммо ин натиҷа дар овоздиҳии мутахассисони футболи Россия бетаъсир монд ва аз рӯи фарзаи онҳо дарвозабони Краснодар Станислав Аккасев, ки ба ғалабаи ин даста дар чемпионати Россия саҳми беандоза гузоштаасту дар 19 бозӣ ягон тӯб аз дарвозааш нагирифтааст, соҳиби ҷоизаи Лев Яшин гардид. Рустам Ятимов бошад аз рӯи овоздиҳии мухлисон ба ҳайси қаҳрамони халқӣ дар Лиги Каспии Россия боқӣ мемонад ва боз муборизаро барои ин унвон солҳои оянда идома хоҳад дод. Рустам аз 92 бозие, ки гузаронидааст, дар 39 тои он ягон гол сар надод. ёдрас мекунем, ки Рустам 1 июли соли 2024 ба клуби Ростов то соли 2029 шартномаи ҳамкориро ба имзо расонидааст. тавре дар барномаи гузашта иттилоъ додем, муҳофизатгари дастаи мунтахаби Тоҷикистон Меҳрубон Каримов дастаи Самгуралии Гурҷистонро тарк кард ва ҳоло хабари наве ба даст расид, ки ӯ ба дастаи Локомотиви Гурҷистон шартнома ба имзо расонидааст. Локомотив дар лиги дуюми ин кишвар бозӣ мекунад
меҳрубон соли 2023 ба ҳайати самгуралии гурҷистон пайваста мавқеи хубе пайдо кард. ӯ аз ҳайати динаmoи автои молдова ба дастаи самгуралӣ интиқол ёфта буд. узи дастаи мунтахаби наврасону ҷавонии тоҷикистон асту ба ҳайати асосии дастаи мунтахаби мамлакат низ даъват гардид. расонаҳои осиёи марказӣ хабар медиҳанд, ки ҷоми кафа 2025 байни дастаҳои мунтахаб бе ширкати бозигарони асосии дастаҳои мунтахаби Эрон ва Ӯзбекистон хоҳад гузашт. ин хабар аз он ҷо маълум мегирад, ки бозиҳои ҷоми кафа дар рӯзҳои фифа баргузор намегарданд ва дастаҳои хориҷӣ аз ин рӯ бозигарони беҳтарини Эрону Ӯзбекистонро, ки дар ҳайаташон бозӣ мекунанд, ба ин мусобиқа сафарбар намекунанд. аз тарафи дигар ва бозиҳои ҷоми кафа наомадани дастаи мунтахаби Малайзия низ сабабаш ҳамин аст ва мураббии даста Питер Чкламовскии австралиягӣ ҷамъ овардани беҳтарин бозигарони ин мамлакатро аз нагузаштани мусобиқа дар рӯзҳои фифа медонад. дафтари матбуоти бошгоҳи Ал-Ҳилоли Арабистони Саудӣ эълон кард, ки клуб ба далели хастагии футболбозон баъди ширкат дар чемпионати ҷаҳон оид ба футбол байни бошгоҳҳо дар Суперҷоми Арабистони Саудӣ ширкат карда наметавонад. дар изҳорот гуфта мешавад, ки бозигарон 24 рӯз таътил доранд ва агар онҳо дар Суперҷом иштирок кунанд, таътил то 21 рӯз кам мешавад. банди 5-6 шартномаи ҳатмӣ, ки дар замимаҳои қоидаҳои касбият ва мақоми бозигарон аз ҷониби CIFF нашр шудааст, дар ин ҳолат вайрон мешавад ва футболбозон ҳуқуқи ҳадди ақал 28 рӯз рухсатии солонаашонро аз даст медиҳанд. дар изҳорот пас аз санҷиши вазъи ҷисмонӣ ва мушакҳои чанд бозингар гирифта шудааст, ки нишонаҳои хастагии шадидро пас аз мавсими пурбор 1 солу 1 ҳафта идома кард ошкор кардааст. дар бозиҳои тими миллӣ низ бисёр бозигарон бидуни истироҳат ширкат доштанд. ёдрас мекунем, ки моҳи август соли 2024 Ал-Ҳилол барандаи Суперҷоми Арабистони Саудӣ шуда буд. мавсими нави лигаи каспии Русия шурӯъ гардид. дастаи Ростов, ки дар ҳайаташ бозигари дастаи мунтахаби Тоҷикистон Рустам Ятимов ҳунарнамоӣ мекунад, дар даври якум бо Зенити Санкт-Петербург дар сафар дидор анҷом дод. Рустам Ятимов 90 дақиқа дар майдон буд. бозӣ ниҳоят пуршиддат гузашт. футболбозони Ростов дар нимаи аввал чунон фишорро зиёд карданд, ки шогирдони Сергей Симак намедонистанд, ки чӣ кор кунанд. Зенит аз соли 2002 то ба имрӯз дар вухӯриҳои аввали мавсими футболи Россия ягон бор мағлуб нашудааст. дар дақиқаи 22-юми вухӯрӣ Иван Камаров аз партофти хуби Егор Галенков ҳисобро боз кард ва Ростовро ба сафи пеш баровард. дар ин ҳолат дарвозабони Зенит Евгений Латишонок ба хатогии даға роҳ дод ва ин дуввумин хатое буд, ки дар ин бозӣ содир шуд. Зенит то қисми дуввум ба худ омада натавонист. дар дақиқаи 67-ум ба Матея Кассера мушарраф шуд, ки голи ҷавобиро ба самар расонад. муҳофизатгарони дастаи Ростов дар назди дарвозаашон бесарусомониро ба вуҷуд оварданд ва Матея аз ҳама наздиктар тақрибан 3 метр аз назди дарвоза тӯбро ба нишон расонд. сипас дар дақиқаи 77-ум Рустам Ятимов дар назди дарвозааш қоидаро вайрон кард ва доғвар ба дарвозаи Ростов зарбаи 11 метра таъин кард. Луис Энрике аз пой зада афсонида шуд. зарбаи пеналтиро Андрей Мастовой ба дарвоза равон кард. ба ҳамин тартиб клуби Рустам Ятимов дар бозии ифтитоҳии мавсими нави футболи Русия ба мағлубият дучор гардид. Полностью меняет сейчас нападение Джонатан Альба. рубини қазон, ки онро Рашид Раҳимов машқ медиҳад, дар даври аввали мавсими нав дар сафар бар Ахмати Грозный бо натиҷаи 2-0 пирӯзӣ ба даст овард. соли гузашта Рубин дар чемпионати Россия соҳиби ҷойи ҳафтум гардида буд. дар ин бозӣ соҳибони майдон ба бартарии комил соҳиб буданд. 66% дар ихтиёр доштани тӯб ба онҳо мансуб буд. шумораи зарбаҳо ҳам ба ин гуфтаҳо далел шуда метавонад. 24/4. амаги 4 зарбаи қазониҳо кофӣ буд, ки шогирдони Рашид Раҳимов дар дақиқаи 24-ум баъди зарбаи Дардан Чабанхаджал ҳисобро боз кунанду дар дақиқаи 51-ум бо зарбаи Ведин Хоҷа тӯби дуввумро низ ба самар расонанд. довари вохӯрӣ ба футболбозони Рубин дар ин вохӯрӣ 7 корти зард нишон дод. ин хеле зиёд аст. аммо аз Грозный бо 3 имтиёз баргаштан ин ҳама нуқсҳои дастаи Рашид Раҳимовро мепӯшонад. дар даври дуюм Рубин дар майдонаш бо Зенит қува месанҷад. Ростови Рустам Ятимов бо Динамои Москав дар сафар ворди рақобат хоҳад шуд. Тоже по воздуху, и в хорошей точке Канате его поймал.
Отличный такой плотный удар. инак дар шарқи осиё чемпионати ин минтақа анҷом ёфт. дар он дастаи мунтахаби ҷопон ғолиб омад. дар бозии даври охир ҷопониҳо бо мунтахаби Кореяи ҷанубӣ вориди майдон шуданд. дар ҳузури беш аз 18 000 мухлис дар варзишгоҳи Йонгин Мирею стадиум Рио Ҷермен бозигари дастаи Санфрече Ҳиросима ягона тӯбро ба сама расонид. ба ҳайси беҳтарин дарвозабон Кейсуко Осака аз Ҷопон, муҳофизатгар Ким Муҳван аз Кореяи ҷанубӣ ба нишонзани беҳтарин Рио Ҷермен эълон гардиданд. Рио ҳамчунин бозигари беҳтарин шинохта шуд. барои ҷои сеюм дастаи мунтахаби Чин ва Гонконг бо ҳам рақобат карданд. Чиниҳо Гонконгро бо натиҷаи 1-0 шикаст доданд. Куянг Женгю дар дақиқаи 20 голи пирӯзиоварро ба дарвозаи Гонконг зад. дӯстони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи навбатии футболи Осиёро ба поён мерасонем. боқи сеҳатманду пирӯз бошед ва худро эҳтиёт кунед. то ҳафтаи дигар.